Ленмастер мега ки ма да трекам нагуфтагим ки май хезе рафтам полностью. Гуфтан Шони хеле кард, Шону хеле кард. Шон безеб кард. Райдер молодец. Шон хафай. Мара просмотру, май просмотру тразиотай. ТМБ ягон батла бридаги асти, оз май ҳисоб кунам. Акнун барои рехтани мӯи сар, ғафз кардани риши худ, ё ин ки шумо хароб ҳастед мехоҳед фарбе шавед, ё ин ки шумо фарбе ҳастед мехоҳед хароб шавед, ё ин ки қадди шумо паст асту мехоҳед қадди худро баланд кунед, ё ин ки сафедчавии пӯсти бадан доред, ё ин ки дигар бемориҳои пӯсти бадан доред, пас ба шумо маҳсулотҳои соф савдо ёрӣ мерасонад. Барои дастрас кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед. Доставка дар шаҳри Москва ва Санкт-Петербург муддати 24 соат ва барои дигар шаҳрҳо бошад доставка 3 рӯз. Аз номи канали мо гап занед, ба шумо тахфиф карда мешавад. Салому алейкум тамошобинони гиромӣ, барномаи Вазъияти РЭП ва мехостум пешакӣ шуморо фарқияти байни барномаи Вазъияти РЭП РЭП News камтар суҳбат кунем дар бораи ами РЭП News ай Вазъияти РЭП ҳамин фарқ дорад ки мо дар РЭП News фикри худмона баён намекунем, анализ намекунем ва чизеро медонем пешкашмо намекунем ва чизе аст ҳамонро передават мекунем шумода қати фрагментҳои видеошо. Вазъияти РЭП чӣ маъно дорад? Вазъияти РЭП як ҳафта чӣ гапе дар РЭП тоҷикӣ мешавад, мо анализ мекунем ва ай тибқи назари худмон бо шуморо ҳам чизеро медонем, бо онро дополнят мекунем, да, чтобы шумо общи картинаро бо калонтар бинем ва сарш мекунем. Ҳафтаи гузашта бениҳоят ҳафтаи серҳосил буд барои RAP.TJ, чунки рэпи тоҷик хеле ҷӯшидаста буд ай информатсия. Информатсияи калони калон дар гирди Шон Райдер Санат Шарипов то хурдеса буд ки и батли Райдер Шон буд ки чунки кадоме ай батл бромада буд, гуфтан ки батл одаморо удивид кард, яъне чизеро одамо интизор будан, ӯ нашида бу вообще дигар шид ва барои ҳамун рӯз то рӯзе ки то батл бромадана ҳар рӯз информатсияҳо дигар шидестанд, разборҳо зиёд шидестанд. Иҷара просто як кӯтоҳ карда фаҳмонем, батли Райдер Шон вақте ки Райдер да Шон вызов партофт, Шон гуфт отказ, бриди, полностью бридиам батл это ма сини солум рафтагиай ва баъди чанд қапас ки Санат Шарипов пайдо шида ва предлагат кард ки биё ами батла ма ташкил мекунам, гонорарото наметам, Шон розӣ шида батл ва вызофи Райдера қабул карда, батла бояд дар Россия мегзаронда. Лек из-за того, что героҳо маҳкаману ва бо байни Санат Шарипов Райдер чӣ нофаҳмоиё шид ки ҳамун рӯзе ки бояд ва ё мерафтан Россия нарафтан ва батл отменид шид, яъне 20 октябр будам хеле буд нашид. Баъд Санат Шарипов шикоят кард ки Райдер вероятност аст ки батлш нашавад, чунки вай мара условия мондистай ва бениҳоят условияш рӯз то рӯз арзиш шидестанд ки Райдер дар баробар ӯ гуфт ки ман ягон хеле условия намудам, батл тош намешавад ва батла пресс-конференсия карданд ва розӣ шиданд ва батл рӯзи 1 ноябр дар клуби King Sound, караоке клуби King Sound гузашт за закритыми дверями ва бе судя. Но аз сабабе ки интерес бояд зиёд шавад, Санат Шарипов ба хулоса омад ки блогерову реперои знаменитиро даъват кунад бепул бидроянд ва ҳамун рӯз билетша 200 сомонӣ кардам, баъд бо 100 сомониш кардам ва блогерову реперо рафтанд омаданд ва хиёл мекунам агар ки дар оянда кадоме ки батл ташкил карда ния чтобы бифаҳманд ки нахоҳад ки информация то рӯзи батл бромадан ҳеҷ канага дигар блогерову реперову одамои знаменитиро даъват кардан дар кор нест, чунки чӣ хеле ки Санат Шарипов ай опити худаш медид ва раҳмат ба ӯ ки мо уже опит гирифтем, спойлер бисёр шид. Лек хиёл мекунам и просмотра точно намезана, просмотр бо ажиотаж байни ҳамин тема бисёр шудеса, и просмотри хуб мегира, чунки трейлер ва тизер буд. Тизерши қак буд, ба далиши Санат Шарипов фикроша баён кард, ҳамуш худаш дар як рӯз 100 000 просмотр гирифт, ки маънои ӯро дорад ки яъне интерес дар халқ аст. Лек агар кадом бихоҳад ки вообще дар бораи батл то рӯзи батл бромадан ягон информация наброяд, даъват накунед. баъди ин қадар гап, баъди ин қадар кор ки гуфтан Шони хеле кард, Шону хеле кард, Шон як рӯз пеш ай батл дар прямой эфир ба мухлисош гуфт ки ай ман ҳеҷ жиддат накунен, ман як ду план доштам, планома қабул накардан, мара нафаҳмидан,
хай гап нест, ман намефаҳмам, шон батлай мерам. Ва маънои ираолия маъноша намедонем, чунки вақте ки Снат Шарипов видеора бровард тизера ва бо Шон реклама кард дар сторизаш ҳамун видеора ва гуфт ки боло бикашен тамошо кунен фикрои ташкилотчира, ҳамаи гапа гуфт ва ина ташкилотчи ҳамаи гапша бига, ҳамара гуфт. Ана баъд гуфт вақте баттл бромад просмотрро гирифт, ҳамун расходҳои кадагиша чӣ кард, баъд ман гап мезанам. Яъне Шон МС дар ҳамаи саволҳои мухлисо критика кунода саволҳои мо дар саволҳои ҳама ҷавоби як дора ва мумкин ки баъди баттл бромадан я 10 рӯз ё 5 рӯз пасаш Шон МС бига барои чӣ хеле кард ва ҳамаи саволода ҷавоб дад. Дар ин баробар вақте ки Снат Шарипов дар ҳамун видеои тизераш камтарак гуфт ки и айрӯи номардие ки шумо ин корро карден ва ин барои ӯ буд ки райдер видео бровард гуфт ки агар ки ягон ҷоша бри Снат ман видеора скрита съёмка кардагӣ мепартом ки ин кор дар Снат бениҳоят маъқул нашида ва Снат гуфт ки барои чӣ хе кардӣ ва ман туда бовар кардам ва реперо шумо ҳаматонам хеле будаед. Ки райдер дар каналаш видео бровард ва Сната ҳарчи гуфт ва гуфт ки тра Шон хуб карди хеле кард, ман бояд мекардам мекора. Ва дар ин баробар Снат дар прямой эфир не Снат бо видео кард гуфт ки ту қаодами хуб набудай ва бояд ай оила намерасидӣ ва ин корияти кади и нодурустай ва оли гап мезанем. Ва хафагии Шон дар рӯае ки Шон ба фикрам чизе пешниҳод кардагия ё райдерда ё Снатда ва ҳамаво як рӯз пеш қабул накард яна мекора. Хиёл мекунам райдера предлагат кардай ки может биё баттл нахонем биё хеле кинем, может райдер гуфтай не ман мехонам ва Шон ба мед дай ки баттл накна, чтобы типа чизера бихоҳад доказать кунад баъдтар да букчонаш, чунки вақт надошта азёд карданда. Лек хафагии Шон дар чия ҳолия мо намедонем. Лек ҳамин қаша медонем ки Шон хафае. Но чӣ хеле ки видеои сториз дошта кардагие ки бидроин аввал видеоро тамошо кунед нам ташкилотчира, ай ҳамун гапош маълуме ки Шон ай Снат Шарипов хафае ва хиёл мекунам мухлисои Шона меган ҳо вай парафай ай Снат Шарипов хафа боша мешава. Леки ҷа гап да ӯае ки Снат Шарипов батла ташкил кард, қариб як қопча сум расход кард, лек в ответ унахтон дидем ки Снат Шарипов як скрина бровар нишон дод ки да уҷа монетизация видео хат задагия, яъне бо ай райдер норӯзгиша баён кард ки ӯ мара гуфт ки ман битома соз мекунам авторски бо битои кучаачи хати дигаро хати хондай ва YouTube жала бароиш кардай. Проблема болои проблема Сната маҷбур карда сай ки Снат полностью рэпи тоҷикиро тарк кунав, спорт да бигзара, яъне майдони муҳориба ташкил кунам, муҳорибаи танбатан ва хиёл мекунам и успешния, чунки хтон десен чихе YouTube да популярни контент и ба и бисправилай ва Снат да муваффақият хоҳонем ва дар ба Снат гуфтанем ки брат фикр мекунам и опитира ки ту гирифтӣ қатъи ӯ ба эцо хеле дигар рафтор намекунӣ ва ҳар як туша да ҷош мешунонӣ ва контракт мебандӣ. Бе контракт ҳаме хеле мешава ки ту хеле гуфта будӣ, ту мара хеле гуфтӣ. Вақте ки контракт мебандӣ да уҷа ҳамаи пунктҳо насагия. Фикр мекунам Снат чизора 100% медонад, барои ки худаш бизнесменай, да бизнес бе контракт кор карда намешава. Ва мехоҳем ин мавзӯи якум моем буд ки хафашавии Шон МС дар чӣ боша, лек мо намедонем ва шиддат мекунем ҳамин чӣ информация фаҳмидем, даже агар ки видео накарда боша ва ягон кас боя бигамон, мо пешниҳод шумо мекардонем ки Шон ай ки хафае ва барои чӣ хафае. Лек хиёл мекунам ай Снат бисёртар хафае, барои ки ҳамун сторизаш ҳамин чиза ман дошт, ё ки ӯ просто ҳам хеле шоу боша, хафагиш мумкин ай райдер боша. Барои ҳамун шиддат мекунем ва мегзарем ба мавзӯи дуюми мо. Мавзӯи дуюм мо бо дагирди Шон не дагирди шогирдоишон мерава ки дар инҷа Раликай MBI Ралик чӣ гуфт? Ралик дар барномаи ракурси репортал гуфт ки Шон безеб кард
райдер молодец. Инами хадар комментария кардагиай ва бо қати Шон недавно да канали Дина да канали Шон видео бровадан фристайл кардан ва чандум рӯзае ки Шон фристайл кардестай и маъноиро дора ки Шон максимально да фристайл таврдесай чи барое ки райдер қати бояд фристайл баттл кунанд ку реванш намедонам ва ё кай фристайл реванш баттл кардан ки ё реванш кайсан баттл это не фристайл а фристайл это не баттл барои аму кадом вақте каса фристайл кардаги будем ва ина бо реванша мекунанд ки бо райдерам тасдиқ кард гуфт бале да ҳамун видеош лек да видеое ки да канали худаш буромада да канали тоқи тв буромад да уҷа ва фикрам отказ кард ки ягон хел баттл матл намешава значит фристайла не имел в виду баттлан фтаги буд ана мб да иҷа чикор кард мб муроҷиат кард ба рали гуфт ки бача ты хишру тайёр бин ҳами бетааб тайёр бин ки ма против ты ҳар як чизое ҷамъ кардагим ки капат дуд мекунад чунки ман намехоҳам батли ма ранги батли райдер шон шава ва организатора падвадид кунем ва бо камтар дар бораи организатор гап зад ки оли шумо намедонед синат ки агар ки сината медонистени корро намекардем ва оқе ки какатон мекуна гап мезана и маъноиро надорад ки вай метарсае шумо вай любой чай дастш меяне ки вай мардаквор хча висти дора ва барои аму шумо бояд корро намекарден барои ки оз ягон казгае буд ягон гапи дига мешид ва баъд дар райдер муроҷиат кардаги ва райдер мега ки биё қадима баттл кар яъне барои чӣ кора кард ин чизоро медонем ки мб ин гапора гуфт хиёл мекунам якм жувае ки чӣ хеле ки ралик мега ки просмотрои ты ғалтидаги буд мб ва вақте ки вызов дамади просмотрот хест ва бо из-за того что ки баттлшон чото тишина шуда срок шоли номуайянай бо ҳамин хели чӣ шидестай просмотрои мб ғалтидесе ва мб ай моменти баттл истифода бурда дар райдер визов дод чунки мб 99 аз 199% медонад ки райдер вызофи вая қабул намекунад чӣ хеле ки вай бо исбот кард ки мара просмотромай просмотротра зиёдтай ва ма хидма статусма баробар статус тра зиёд медонам бале неки да баттл да рэп о тра просмотр зиёдтай неки да баттл райдер ту калибри райдер нести мб ма туда душманистам ту медони ки суҳбат мекунем лек камера гуфтанем ки вай батлитра вызофитра қабул намекуна райдер ба фикрам дига ягон кас қати нестай ки райдер баттл куна тамом единственный одаме ки мондагӣ буд барои баттл кардан и Шон МС буд баттлша кард райдер метона хча официально чемпиони чӣ мешавад чемпиони таърихии рэпи тоҷик эълон кунад чунки ранги ҳабиб нурмагомедов нулевое поражение дора ва ҳамаи корош победаанд не ята ничия дораву дига ҳамаш победаанд яъне беспроигрышни ягон бор бой наводагия ва райдер чихе визофи тра қабул мекуна ки тмб ягон батла бридагӣ ҳасти оз ма ҳисоб кунам шнапза бой додӣ навигда бой додӣ бо кида бой додӣ 0 грамда бой додӣ бо кида сета батл кардагӣ бафҳмам стёпада 4та батл кардагӣ ҳар чори батлода бой додагӣ лек чихи ту метунӣ бо мефорад қати бой на қати ралик батл мекунӣ ралик да бой метӣ 5та агар қати райдер бикунӣ райдер да бой метӣ 6та яъне ту антирекорд задание бача ту мақсадта бугуд чай ту лучше қати ралик максимально тайёрӣ бин ки ма хиёл мекунам ралик просто так сдаваться намекуна ва максимально тайёрӣ десай эҳтиёт кун чапат накуна баъд бода комментария бинависи ки ма бой наводам ина хеле гапай ҳамун предложение ки дар райдер додӣ лучше буд дар ралик ҳам бите ҳамун определённи задача бимонен агар ҳамура риоя карден худат бибро ма бой додам ҳамун чизе гуфти дар райдер дар ралик бугӯш баттл кунен хиёл мекунам ту оли чемай райдер хади баттл кардан лучше аввал ралик хати хушу баттл ки доказад ки может райдер баро ки райдерам вызофи стёпара қабул накардаги буд соли 2016 моҳи июн вақте ки омад стёпа вызов дод да ҳамунҷа райдер буд гуфт ки ман хати райдер мехоҳам баттл кунам райдер гуфт ки оли ту уравента 10 кун бад ки баъди сета победаи стёпа райдер вызофи стёпара қабул кард ва хати стёпа баттл карда
агар ки форат хати райдер батл кини наматра алгоритмша гуфтам та аввал максимал хата нишонте гирд да хайпа нишонте райдер мебинад мега хай биёрин чо батл мекунем не ки будон ки райдер навиг нест райдер шнапс нест райдер стёпа нест ва райдер 0 грамм нест аки будон райдер кияй бароям пешай хати вай батл кардан як кам тарак маслиҳат кун хати бародарот хати одамое ки дӯстанд дӯст у шахсияте ҳастае ки ҳақиқата даруд мега кадом шахсияте ки ҳақиқата даруд мега унао дӯсти та бра қадиш суҳбат ки буфаҳм ки ай тарафи ваё чӣ хеле тофтестаи рафтори ту у бародароет ки хок мепошанд ваё хокпош ном доранд ваё дӯстои хокпошаканд яъне ай ту чизешон расидестаи ё ки из-за жалости к тебе намехоҳанд даруд бигӯянд чизе ҳаст барояму эҳтиёт кун ва хеле чизои серьезный да ты даромади молодец просмотрот мехезани ки агар серьезный гуфтеса боши ву чикаеса боши это не твой уровень да даре ты просмотрот бисёранд но нашуд читка стиль любой чи ты бениҳоят чи расстояни калон хади бой метӣ да райдер особенно мавзӯи сеюми мо иқаиқа дар бораи буи барҳамхӯрии калима мумкин ки ёзи шумо маъни правильно фаҳмем бигем ту чимчи гуфтесай барҳамхӯри неу маҳкам шидани проекти хезе 2020 бошад чунки чӣ хеле ки бачаҳко абишат кардан хезе 2020 фақат соли 2020 да ва навик дар батл гуфтад ки шумо баъди хезе соли 2021 шуда хезе 2021 мешавен и уже аниқ хезе 2021 намешаванд и уже 100% маълум шид чунки бачаҳко хезе 2020 вақте якҷоя буданд ва проекти хезе 2020 буданд ва ози уже проект нестанд ҳамашон соли дагзаштанд ва чӣ хеле ки ози атмосфераи байни инстаграми бачаҳко мебинем хезе 2020 ози лилвест вообще нест намедонам куҷодай ва шахр ай паси батл қати реклай вообще қати бачаҳко нест фақат хонадай ва фикрам шаб то саҳара батл тайёр десай молодец ва ма миннатдорам ба ӯ бародар ки и корро кардесай ва серьёзно тайёр десай значит батл бениҳоят хуб мегзара кадом намедона 6 декабри соли 2020 батли байни рекл ва шахирай ва и батл бениҳоят зур мегзара ва судя надора барои аму бесудя мегзара хиёл мекунем хай ами бесудягиш ҳамин қадараш менусай но хай мебинем ки чӣ гап мешавад ва барои чӣ озии темара бардоштам проекти хезе 2020 официально ба фикрам моҳи декабр полни маҳкам мешавад чунки намёкҳои ҳар хел омадесанд ба мисли шахр да савол ҷавоб дод ки бачаҳко канали хичона доранд айпаси коробори хичона ва муваффақият ба бачаҳко и маъноиро дорад ки яъне ҳози қатишон нестай шахр ва чӣ хеле ки суратову видеову прямой эфирои карлион беги вора десем и бачаҳко якҷоянд карлион лонли беги бо кияй баҷаи проект чун шнапс ҳамин 4 кас якҷоянд ва ё чи проекти дига доранд фикр мекунам иҷада бо ягон гапи дигай рӯзои наздик мумкин хич кунем ва дар барномаи мирзошоу лендмастерда савол мета ки вероятност аст возможност аст ки ту обратно хезе брай лендмастер мега ки ман дар трекам нагуфтагим ки ман хезе рафтам полностью ман гуфтагим ки давай то дидор яъне муваққатӣ мерам паси хидмат бо иқа хидмат да солни проверка кунам бинам ва баъдан мебинем чӣ гап мешавад ва хиёл мекунам и уже знакае ки дар 2021 агар ки ленд хезерам нарава рафтуомад байни бачаҳко хуб мешавад ва хиёл мекунам агар ки ленд қатъи карлион шнапс лонли беги бихай беги то медонин сутун шонаи репер нест ва агар ки қатъи ва ёсоз шавад значит да забартом шахр мемонад ва вероятност аст ки шахр официально моҳои декабр ё январ ай полностью хезе броя ай авлод медиа бромада буд лек ай хезе набромада ва мумкин ки одиночка шава чунки
шахирам уже солни карьераша сар карда треко хондестай ва трекои ки халқ даҳози маъқулан ба мисли трекои реги ва трекои музикални ҳам хеле хондеста италиянка ба наздикиё трекш меброя гӯш кунем ва оценид кунем ва мақсади ма и буд аями мавзӯъ ки вероятност астай мумкин эҳтимолият вероятност аст ки ленд хезе обратно баргарда барои ки вай официал нафтагие ки ма пол нерафтам бромадам муваққатӣ рафта буд метавона обратно баргарда ё ин ки қадиб бачако ғайри шахр дӯстишона хуб кунанд ва аиҷа бармеояд ки баттл байни шахр ленд намешава и мумкин и почти уже номумкин шудеста чунки бачакои хезеда и чиз выгодни нест агар ки дӯстишон қати ленд соз шудеста боша баттл байни ленд шахр вообще камтарак ударайда дигар карьераи дигар бачакода ва фикр мекунем ленд яке аз бақувваттарин реперои тоҷик бо мумкин ки қати карлион фит куна ягон треки бомба куна ва мумкин любой чешиданаш мумкинай соли 2021 репи тоҷикӣ бо интереснитар мешава раҳмат да бачаако ки ҳаракат дорану бозира любой хеле чизе дастшон омадистай то доистан чтобы бозӣ интересне шава ай ҳамашон миннатдорем чунки даже Синат Шарипов да бисёртар миннатдорем ки тонист репи тоҷика дар моҳи ноябр ажиотажа бениҳоят калон куна ки ажиотажи 6/1 нави кемсира гузашт ажиотажи Шона МАɁБУР райдер оли баттл набуромада ва мегзарем ба мавзӯи дигари дар канали бехайпи элон якта видео буромад хел стаф қати элон савол ҷавоб доранд ва суҳбат кардисанд дар бораи баттли Шона райдер ва хеле ки элон худаш қайд кард намехоҳад спойлер куна ва ҳамаи чизои гадуни баттл буд бигӯяд чунки элон рафта буд ҳамуҷа ва дар уҷа бисёртар корои Синат Шарипов дида ва комментировать кардагия ва дар кори Синат Шарипов вай қоил шидагия лек бисёр чизоира қайд кардагия ки реально совети хубанд ва истифода бурданшон хубтарай ва ба Синат Шарипов гуфтагия ки ӯ сумоира ки дар репи тоҷикӣ расход дорӣ лучи дар репи русӣ расход кӣ ва номи сум қати ваё любой хел баттл меброянд ва номи тоҷикам дар байни ваё метавонӣ баланд кунӣ ва и чиз марам поддерживаю Синат хиёл мекунам аму сума агар ки направит кини русода ва узбекода ва хеле в общем я площадка кини интернациональный в общем хай СНГ баттл кини да ҳаму Санкт-Петербург фикр мекунам бениҳоят зур мешава ва агар ки хоҳиш дошта боши брат кӯмак ма опити доштагима истифода мебарам ва кӯмакат мерасонам дар кор боша Санкт-Петербург пешат меом ами як ҳафта 2 ҳафта ҳамаи секретое ки ҳастай баттл чунки и барои обрӯи репи тоҷикиай ма чизе дорум поделиться мекунам чтобы ту ами баттли СНГ-ра ташкил кунем ва ай ҳар давлатҳо биён иштирок кунанд номи тоҷик бо как организатор как спонсор пеш барава и буд вазъияти репи ҳафтаи мазкур ва чизеро намедонистем дар комментария бинависем ва раҳмат ба бародарое ки дар реп нюз гуфта будам ки кадоме ай ҳисорай бинависам ай ҳисорум ва бовар ки ман намедонистем ки бачаҳои ҳисори қадар бисёр моро тамошо мекардиянд раҳмат ба шумо раҳмат ба ҳамаи бародарои тоҷикмон ки моро тамошо мекунанд ва дастгирӣ мекунанд ва миннатдорем ай ҳаматон